салом алейкум бародаро. имрӯза видеома дар бораи яке аз программое ки масалан дар Германия бисёр баъд мошин мекаванд, масалан бо мошинаи арзон барои экспорт мемонанд. автоскод 24 айгиҷо скачат карда метавонен. ин автоскод 24 аз Play Market метавонен скачат куненша. дамо Play Market автоскод 24 менависен. ҳамин программаро бо махсус ма дар ҳаминҷа мондагим ки штоби бидонем ки программа ҳамхелия, номушам ҳамхелия, штоби ба дигар программа перепутат накуненша. масалан ин программаро хушро тамошо кунем. бо мо дар бораи масалан растаможка Точикистон ҳам гап мезанем. масалан мошина чихе то Точикистон чанд сум мешава. масалан ҳозир мо дохили программа мешем. масалан программа ҳамихе бо забони русӣ барои хубтаре ки масалан бо дар Точикистон одамо че масалан дигар забонҳои масалан англисию немисӣ масалан забони русиро хушро мефаҳманд. ҳозир маркаи мошина, масалан маркаи мошина мо интихоб мекунем. дар инҷа бисёр намудҳои мошина ҳастанд. масалан чӣ хеле мошина дар кор боша. масалан мо дар ҳозир Opel ҳозир бо мебинем Opel ина Astra. масалан соли 2005 то 2018 барои чӣ мо 2005 мондем ки барои дар Тоҷикистон қонун буромадагие ки мошина ки аз 2005 поёнанд ва мошина дохили Тоҷикистон намемонанд. барои намин хеле қонун буромадагие ки ай 2005 дига поён масалан мошин 2004 2000 и вақте ки 2004 2003 2002 2000 соли буданд уже тамом дига намемонанд. барои мехоҳанд ки мошини нав дурояд дар Тоҷикистон. ҳозир ма 2005 то 2018 ра мондагием. масалан ина Opel Astra Caravan 1000 евро. масалан ҳамин мошин 1000 евро агар боша дар Тоҷикистон 500 доллар да ҳамин мошина растаможка мекунанд. 50 пули харидагӣ 50%. масалан ҳамин мебинанд 1000 евро боша 500, 2000 боша 1000, 3000 боша 3000 боша 1.5 масалан ҳамин мошин агар 1000 евро харидӣ то Тоҷикистона бурданаш роҳкирош ҳамин мошина айҷа то Литвара мебаре, ай Литва то Тоҷикистона вагон ҳамин чизош ҳамин мошина 1300 доллар, 1000 доллари дига. ҳамин мошин бо растаможка агар 500 дига боша ҳамин мошин 2700 дар Тоҷикистон. масалан ҳамин мошин дохили Тоҷикистон мешава дар 2700. масалан ҳамин 1500 боша бо хай агар ячи арзонш кунӣ. масалан инҷа любой мошин нарх мондагие ку ҳамин 1650 мондагие. шояд агар ҳамин мошина камтар бизнеста хуб бошӣ, масалан таҷрибат камтар соз боша, ҳамин мошина бо арзон карда мегирӣ ҳамин мошинора. масалан ҳамин Германия то Литвара равон кардан мошин фарқ надорад дар ҷои мошинат. агар масалан 3-4 мошин дошта бошӣ дар як шаҳр бошанд ҳамин мошина 200 еврогӣ то Литвара мебаранд мерасонанд. ай Литва то Тоҷикистона сари мошин 1000 доллари дига мегиранд. масалан инҷа евро мегиранд, дар Литва доллар қатъи равон мекунад Тоҷикистон. масалан ҳозир бо мо Opel Zafiraро мондем. Opel Zafira 1000 евро мондагие. 1000 евро соли 2005 мотор 2 бисёр намиҷа любой дар ин программа мошинае ки барои экспортанд бисёр мемонандшона. метавонед шумо ҳамин программа дуромада мошиноро бинед. масалан бо иҷа дар ҳамин программа все Европа кардаги. масалан дар тамоми Европа метавонед масалан ҳамин Нидерланд, Белгия, Франсия, Австрия, Италия, Испания масалан любой давлате ки масалан дар ҳамин Европа ҳаста метавонед ҳаминҷа дроен через ҳамин программа мошини чӣ хеле мошина мефуратона. масалан ҳаминҷа ҳаста мошино чанд ҳамаи намуди мошино ҳастанд дар ҳамин программа. метавонед дуромада бинед.
Volkswagen, Volvo همه نمود ماشینا هستن. مرسدس، با یک چیز دیگه گفتنی بدم که این همینجا اروپا را، همه دولت اروپا را میمونی می در کدام شهر مثلا می اروپا در لبای جوش ماشین باشه میتونین رفته بینین. مثلا با میتونین کدام دولتی هسته با وای دولت انتخاب کنین. مثلا مرسدس همه نمودش هسته ده همینجا. خب باقی در امان خدا باشیم بچه ها. با یه ویدیو دیگه میکنیم.